режими тоҷик саркӯбҳои худро алайҳи сокинони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон идома медиҳад. Додгоҳи шаҳри Хорух шоир ва наворбардори маҳаллӣ Муяссар Садоншоевро барои ҳамкорӣ бо гурӯҳи фаъолони комиссияи 44 ба 11 соли зиндон маҳкум гардонид. дар ин бора хабаргузории Озодӣ хабар медиҳад. Садоншоев тибқи моддаи 305 яъне хиёнат ба давлат Кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон айбдор дониста шуд. дар ҷараёни мурофиа гуфта шуд, ки Муяссар ба наворбардорӣ ва нашри мулоқотҳои комиссияи 44 дар интернет машғул будааст. Гуфт яке аз наздикони маҳкумшуда. ҳукми Муяссар Садоншоеви 28 сола рӯзи 24 июн аз тарафи додгоҳ хонда шуд. ёдрас мекунем, ки комиссияи 44 дар шаҳри Хорух ҳангоми ҳодисаҳои моҳи ноябри соли 2021 аз ҳисоби фаъолони ҷомеаи шаҳрвандии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон таъсис дода шуда буд. қаблан дар душанбе 2 нафар фаъолони комиссияи 44 Шафтолу Бекдавлатови 64 сола ва Хуҷамри Пирмамадови 58 сола ба 18 соли зиндон маҳкум шуда буданд. ба аъзоёни гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ бошанд. ҳоло беш аз 10 фаъоли боздоштшуда дар робита ба ҳаводиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар душанбе дар боздоштгоҳ нигоҳ дошта мешаванд. дар миёни онҳо ҳуқуқшинос Фаромӯз Иргашов, Хурсанд Мамадшоев, Музаффар Муборакшоев, Бахтовар Бахтиёров, раиси Ассотсиатсияи ҳуқуқшиносони Помир ва узви Эътилофи ҷомеаи шаҳрвандӣ зидди шиканҷа ва беҷазоӣ дар Тоҷикистон Манучеҳр Холиқназаров ва ҳомии ҳуқуқи башар Улфат Хоним Мамадшоева низ ҳастанд. Стали основными виновниками всех бед и трагедий.